Lekin bardor iPhone gizalak zalo vardagin bardor любой iPhone аст. iPhone 5 ка 1400 сом, iPhone 14 Pro Max, iPhone 13 Pro Max 1300 сом. Не iPhone 15 Pro Max 1400 сом, iPhone XS корпуси 14 ина бардор. Тамошо кунед шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бавур, магазини Акай Спонай. Инҷа бардор ҳар рӯз бозорай. Любой хел телефон ҳам ёви шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бавур, магазини Акай Спонай. Кадом дар шаҳр Душанбе, шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Кулуб зам мезанӣ. Телефон мети болои шту мети бардор, фақат ай пеш гап мезанам. Магазини Акай Спонай, кӯчаи Баҳурай. Бозори Фарумудам, кӯчка дорум ҷа шогирдом ай бардор. Ина тамошо кунед. Айфону рӯхтаги қубчаш хати. Любой хел айфону гизала 500, 1300, 1500. Любой хел телефон аст, алиш болои шту. Кадоми Honor дора, Redmi дора, бояра болои шту та айфонуш метам. Кадоми айфон намефама бия болои шту та Samsung-уш метам дар рӯхтаги. Любой хел телефон аст. Тамошо кунед шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Спонай, ҷаҳрӯз бардору бозорай. Биёин, бардори TikTok, YouTube да канал дору. Дар YouTube телефон тиҷа барфу тиҷа, YouTube нам канали хима, дар YouTube телефон тиҷа барфу тиҷа ки бизонед. На бардор биёин, шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Спонай.